мақомоти санкт петербург манъи кори муҳоҷиронро дар самти таксӣ ва интиқоли курьерҳо то соли 2027 тамдид карданд. ин маҳдудият аз тобистони соли 2025 эътибор дорад ва ба гуфтаи мақомоти шаҳр самаранокии худро исбот кардааст. губернатор александр беглов изҳор доштааст ки тарсу ҳаросҳое ки пеш аз ҷорӣ шудани манъсозӣ садо доданд тасдиқ нашуданд. оқибатҳое ки мо аз онҳо метарсидем рух надоданд. ҳеҷ гуна фурӯпошӣ ё афзоиши чандкаратаи нархҳо вуҷуд надорад. дар бозори меҳнат ҳам дар самти курьерӣ ва ҳам дар самти таксӣ вокуниши муқаррарӣ вуҷуд дорад. ба гуфтаи маъмурият норасоии қувваи корӣ мушоҳида нашудааст ва шаҳрвандони русия ҷойҳои холии кориро фаъолона пур мекунанд. ин манъсозӣ ба хориҷиёне дахл дорад ки бидуни раводид ба русия омаданд. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вегафарм. Пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед. моро дар шабакаҳои иҷтимоии Оила TG обуна шавед.